салому алейкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводории канали мо. баъри шумо баъзе арсикологиам дар ҳудуди минтақаи якумш аст ки мастшо касоне ки барои дӯконҳо алалхусус барои дӯкончиҳо мегӯям ман харидоро бошанд мегӯянд блоки кашки 1,5 литраш 50 сомон 59 сомонӣ аст. метавонед омад дар магазини муҳаммадҷон ки воқеъ шудааст дар рӯпарои поликлиники якумш аст ка агар бо надонед агар назди ҷамоати мастшо 47 сомони 1 литраш. дӯстон касоне ки харидоро бошед агар ҳатман омада харидорӣ мекунед. инчин дар банкаҳо ҳам аст, алюминиевый банка 80 сомон будааст якта упаковка. ин стекляни 66 сомон. ҳатман занг мезанед дӯстон. бо энергетикшам ҳастам 115 сомонӣ. рақамҳои телефон барои тамос 93 198 36 79. метавонед занг зада харидорӣ кунед. ин воқеъ шудааст дар минтақаи якумш аст ка